метро котельники куҷо гуфти як бор дига? Ман метро котельникида ами рӯ парӯи ФМС мебиён, ман рӯ парӯи ФМС қарор дорам. Шу тамом. Ман пага ё рӯзи душанбе қати директори компания мерам. Ман шуморо интизор. Ман агар дар кор бошад, агар дар кор бошад, расчётни листи бачаҳоя, регистрацияша, метавонам даже ман ту видео кара барам. راست که الان خیلی خواهد کنی باشد دبای خواهد میکنیم برای نمی اصلا آدم نامشه ایخه کرم بر گوش کن اول چیز جای خوی کماله شما قطعی هم صحبت میشیم این آدم خواهد نیست شما زمان هم نمیشنوسیم شما زمان هم نمیشنوسیم من شما را نمیشنوسیم گوش کن من نمیدونم باید تو با کی میشد نکی تو برامده نمیخوای ویدیو کردی تو میفهمی 100 پاری سوالی پیش قانون هم جواب میگویی میفهمی همینه؟ شما نو قانون دون شده؟ من نمیخوام میکنم که من به فرقش نه تو لیسنزی دیگر تایمی من گراجدانی رسه من ایمیل پراوه درجه توی تاتورمه پچیدید منم رنگی شما گراجدانی رسه شما بلند گاب نزنید وقتی که تو زکازات کرد نمیتونی هیچیه شما آدمای فریب کراس ما تو تورمه شده اما حق تای میفهمی؟ شما بیاین با پیش من شما را دکازات میکنم شما با پیش من بیاین من شما را دکازات میکنم تو اول بیا قطعی من گپ زن هم صحبت شم با پیش شما را میبیایم و حتما میبیایم کارگرای من هم صحبت شم قطعی من کارگرای شما در کار نی چی گیجا از آن تو ویس قایدش نمیدانی 18 روزه پول کاری مهاجر را ندادین رفت مهاجر با پیش من آمد من روان کردم من تو گفتاسی هم که من не блякай со мной не разговаривай с блядом это ты со своим можешь так разговаривать поняла со мной не блякай со мной не надо блякать по твоим разговорам видно кем ты являешься по твоим разговорам видно кем ты являешься а что ты тогда блякаешь если ты такая чистокровная таджичка я знаю все мне не надо права свои качать ҳамаша медонум якта ба якта манам кор кардагӣ ман медонам чӣ ҳилаву найранг мекунӣ ман қади хел бозӣ накард мана гӯш кунай ман ту я ҳоли ҷаррасита ҳамиха мебурорам ту худам ман ба раҳмат мегӯӣ майлаш хоб пас ман бисёр гап намезанам гапи ман ҳамин наки ту як ма як нуқта ба нуқта ҳашт тараф ман ба доказат кара метис хорошо договорились хорошо по твои слова видно кто ты такая ман да ты ҳичи гуфта наметавонӣ ҳамин маълумот ман гуфт ки авансе 25000 ман мозарам мурдагӣ ман буравам гуфт ман ҳаракат карда даже аз директор пурсидам те гуфтам ва гуфт ки сменаҳои ин одам намерасад гуфт ин худаш 15000 аванс гирифтагӣ гуфт ман гуфтам биё те шумо барои чӣ ҳозир реагировать кардасин вақте ки шумо правен вақте шумо правен шумо барои чӣ реагировать кардасин рӯзи ойлик додосигӣ ман ту ба видео кара мепартом ту ана ҳамун видеои мепартоӣ ё ту ё ана муаллим ана мин гапат ба ҷавоб мегӯӣ ман ҳамаи гапонда ҷавоб мегӯям хуб давай тамом всё договорились تو جواب میگوی البته جواب میگوی ما البته جواب میگم این شما هم جواب میگین این شما هم جواب میگین همه دا جواب میگم در پیش همه تون خوب تمام все روزی دوشنبهش داد کن خوب давай салом алейкум хуш омадем ба канали ройгон авиа хеле ки шумо медонед айнан ман дар автовокзали котельники қарор дорам номи ман қурбонали аст ва видеои ман вақте ки шумо тамошо мекунед бисёртар ман дар бораи автобусҳо яъне рейсҳои тоҷикистон гап мезанам ва инчунин дар бораи билетҳои ҳавопаймо ва ногуфтанам она ки бениҳоят зиёди муҳоҷиро вақте ки мебиёянд чиптахарӣ ва дарди дил мекунанд ва шикоятҳои зиёде ҳаст ва мо ҳам ҳамчун инсон яъне ҳамчун инсон чашми худмона напӯшида ман ҳамчун блогер не ҳамчун хайп не ҳамчун як каса пас задан не ҳамчун гуноҳи як каса кофтан не ҳамчун инсон будан ва дарди дили баъзе муҳоҷироро гӯш мекунам ва пешниҳоди шумо мегардонам ки то ки шумо ҳам ба фиреби анамин гуна мошеннико яъне нағалтен ва ин хоҳаракҳои азизе ки шумо гӯш кардани овозош спош ба гуфти худшон яъне соли таваллудаш 2000 солае
ва менеҷершон 1998 яъне 26 солаан гуфтан, яъне духтаракҳои ёшанд. Духтаракҳои ёшанд кору фаъолият мекунанд дар азон компания бале калонай ва ино складои худшона мекушанд ва дар уҷа ҷалб мекунанд муҳоҷирои яъне бедокумента абишат мекунанд ки документ мекунем мо худмон ва шумо кор мекунем ва дар ҳамин ҳолат яъне бисёри аксарият муҳоҷирои мо яъне гап зада наметавонанд дигар ба хотире ки документ надоранд ва мебуранд ино бисёршон меқабанд депортатсия мекунанд видваренӣ мекунанд ва ба мушкилот дучор мешаванд ва ино ҳам пайдо шиданд ва ба мо занг заданд ва шумо чӣ хеле ки диден факту далелу бисёр чизо яъне мехоҳанд ва гражданство гуфта гап мезананд мо гражданинем ва метавонем заявление нависем метавонем шуморо турма кунем ва бисёриёро ҳам гап заданд ино ҷавонанд яъне духтаракҳои ҷавонанд агар ба ҳамин паспорт яъне шумо фахр кунед мардуми тоҷик вақте ки шумо мегирен фахр мекунед ва фикр мекунед ки яъне шумо бе ягон ҷавобгарӣ чӣ коре ки бихоҳен мекунед ва чӣ хеле ки дилтон мехоҳад муҳоҷироро истифода мебарен ин хатоай ин кора накунед дар ҳаёт ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки на ҳамчун блогер на ҳамчун барои подписчик на ҳамчун барои класс на ҳамчун барои дигаву дигаш ҳамчун як шаҳрванди тоҷикистон ҳамчун як ватандӯст ҳамчун як миллати хидматдӯст медорам эҳтиром мекунам ба шумо мерасонам ки илтимос якдигарро фиреб накунед яъне мебинед вақте ки мебиёянд пеши шумо кор мекунанд ва шумо шаҳрванди россияен ва муҳоҷирое ки документ надоранд меянд ба шумо муроҷиат мекунанд ва кор мекунанд шумода маъқул нест 3 рӯз стажировка 5 рӯз стажировка истифода набаред яъне маъқултон нест кор намекунанд ҳастанд бачаҳое ки кор намекунанд барои фиреб мехоҳанд ки мисол пул ба даст биёранд маъқултон нест вақтша сарф накунед вақтша истифода набаред мақсад ки ҷавобш диҳен то ки айпай зиндагӣ шава бо кори дигар пайдо кунад ва вақте ки шумо як моҳ ман мекунед якчанд рӯз кор мекунад 5-6 рӯз как стажировка ягон сум намегирад яъне стажировка шумо фикр кунед ки агар як шабона рӯзам кор кунӣ ёки 3 шабона рӯзам кор кунӣ ёки 5 шабона рӯзам кор кунӣ шумо медонед чандқа вақт чандқа умри одам меравад ва баъзеҳо аксарият яъне ҳуқуқ худшона намедонанд ва худшона защитат карда наметавонанд ин маъноева надорад ки яъне шумо чӣ хеле ки бифоратон ҳамхел истифодашон баред яъне ваё дар тоҷикистон зану фарзандошон гишнаву ташна интизоранд ки як сум ино равон кунанд ва вақте ки мо шумо дастгирӣ намекунем миллати хидмона ин аз ҷиҳати одамгарӣ нест яъне мо худмона бояд ба одам ҳисоб накунем аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки яъне ба дигарҳо бирасонем видеоро поделитсия кунем подписатсия кунем то ки дар инҷа бисёр зангҳо ҳастанд бисёр менеҷерҳо занг заданд то ки хабардор бошем яъне дар айнан дар складҳои азон вақте ки азон компания калона бале дуруст мегӯянд бисёр менеҷерҳо занг заданд бисёри коргарои азон занг заданд компания калона ва бисёри нафарое ки мо ки ана паспорти сирха дорам ва вақте ки склад мекушоянд барои худшона ва ҷалб мекунанд муҳоҷирои моро ва ё фикр мекунанд ки тамом чӣ коре ки бихоҳанд мекунанд ва ба ҷавобгарӣ инора кашида намешавад хато мекунед ин корро такрор накунед ва кӯшиш кунед ки боқимондаи ҳаёттонда кори хуб кунед як каса дастгирӣ кунед манмании шумо катагии шумо зурии шумо кие ки бошен набошен то қабристонай аз қабристон усу шумо бурда наметонед бояд дорам ки мана дарк мекунед мефаҳмед ман ҳамчу мутахассис ҳамчу пешбари ширкати Asian Express ва Хуҷанд Трансфер кор фаъолият мекунем дар автовокзали Котелники ва мо ҳамавақт гап мезанем ки аз тарафи мо ягон камбудиё боша шикоятҳо боша бахшиш мепирсем пеши мардумда ягон ҷои шармш нест бахшиш пирсидан ягон ҷои шармш нест ва озод худмона нишон метем дар ки ҷое ки кор мекунем ҷои кори худмона нишон метем фаъолиятмона нишон метем ва боварӣ дорем ки рӯз то рӯз мо кӯшишу ғайрат мекунем ки то ки зарар нарасонем хубӣ карда наметавонем то ки зарармона ба як миллат ҳамватани худмон нарасонем